бахтовар раҳмонов дар озмуни тоҷикистон ватани азизи ман бори аввал аст ки ширкат меварзад. ӯ саввимин шуда ба саҳна баромада дар жанри анъанавӣ суруд хонд. бахтовар дар ин озмун ансамбли сайҳуни кохи фарҳанги суғдиёнро намояндагӣ кард. ҳарчанд маҳорати овозхонӣ дошта бошад ҳам, аммо вақти ба саҳна баромадан ба ҳаяҷон омад. албатта мақсади иштироки ман барои маблағ нест, барои маърифӣ кардани худ, барои санҷидан ҳунари худ, барои хулас барои санҷидани худам. албатта шавқи сурудхонӣ дар они хурдӣ дар дили ман ҷой шуда буд. баъди хатми мактаби миёна ман ҳуҷҷатҳои худро ба коллеҷи санъати ба номи Содирхон ҳофизи шаҳри Хуҷанд оварда супурдам. дар он ҷо ҳозир бошад донишҷӯи бахши ғоибонаи факултаи санъат ҳастам. бахтовар пас аз баромад дар саҳнаи ҳунар боваре дорад ки аз даври шаҳрии озмуни тоҷикистон ватани азизи ман ба даври дигар мегузарад, чун ба андешааш ба хатогӣ роҳ надодааст. озмуни мазкур дар кишвар аз соли 2019 инҷониб гузаронида мешавад. озмун бо мақсади сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагаи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, баланд бардоштани мақому маҳорати касбӣ ва эҷоди мусиқии нав, дарёфти беҳтарин намунаи оҳанг баргузор мегардад. Фарҳод Ёрматов зодаи шаҳри Хуҷанд буда хатм кардаи ихтисоси рӯзноманигории факултети филологияи тоҷик ва баъдан факултети санъат мебошад. ӯ имрӯз дар номинатсияи навозиши анъанавӣ ширкат меварзад. фарҳод соли гузашта низ дар озмуни мазкур ширкат дошт. имсол мақсад дорад ки то ба даври вилоятӣ баромада соҳиби мақоми намоён гардад. ман Ёрматов Фарҳод имрӯз дар озмуни мазкур дар номинатсияи анъанавӣ иштирок мекунам. бисёр шод аз он ҳастам ки имрӯз ман дуюм маротиба дар ин озмун ширкат варзида истодаам. азбаски ки соли гузашта мо камтар фаъол набудем, аз ҳамин сабаб имсол боз маротиби дуюм хостем ки иштирок кунем. соли гузашта ман дар даври шаҳрӣ, дар даври аввалиш ман ҷои аввалро гирифта будам. дар вилоятӣ бошад афсӯс ки ҷой негирифта будам. аз ҳамин сабаб ман мехоҳам ки дар вилоят ҳам ҷой гирам. шеҳроз имомови 15 сола бошад интизори навбаташ аст то дар саҳнаи ҳунар маҳораташро ба аъзои ҳакамон ва тамошобинон намоиш диҳад. вай 5 сол аст ки дар мактаби бачагонаи санъате ба номи Лоиқ Шералӣ таҳсил менамояд. Шерзод дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман суруди фалак омода намудааст ва умедвор аст ки аъзои ҳакамон истеъдодашро хуб қабул мекунанд. گر لبی نان ندارم گر لبی نان ندارم مشتی خاکت نانی من ما تصمیم گرفتیم که در این چهاربینی تاجیکستان وطن عزیز من اشتراک کنیم و اینک ما همین روز آمدیم تا اینکه مهارت خود را در این آزمون میسنجیم و من در اینجا در ژانر فلک سرود میخوانم. ما طول یک هفته با استادم مشق کردیم و میخواهم که استعداد خود را در این آزمون نشان دهم و البته که جایزه سزاوار را صاحب گردم. озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман дар 3 давр шаҳрӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ гузаронида мешавад. давраи ниҳоии озмун дар пойтахти кишвар баргузор гардида ғолибони озмун ба диплому ҷоиза ва дигар тӯҳфаҳо қадрдонӣ мегарданд. озмун аз рӯи номинатсияҳои навозиши академикӣ, навозиши эсрадӣ, навозиши анъанавӣ, сарояндаи анъанавӣ, сарояндаи академикӣ ва сарояндаи эсрадӣ гузаронида мешавад. ҳар як номинатсия дорои талаботу махсуси касбӣ буда дар вақти иҷроиши асари мусиқӣ, хондани суруд ва навозиши оҳанг ба инобат гирифта мешавад. онҳое ки аз лиҳози касбӣ як таҷрибаи хеле бой доранд, таҷрибаи ғанӣ доранд, инҷо онҳо муайян мекунанд ва ман боварӣ дорам ки намояндагони шаҳри Хуҷанд дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд имрӯза ба ин чорабинӣ ки омодагӣ хеле хуб дидаанд, бояд аз рӯи анамон мушоҳидаҳои мо бояд шаҳри босонии Хуҷандро ба таври арзанда муаррифӣ намоянд.
با گفت جورزاده نبی عبدالله سرمتخصص بخش فرهنگ مقامات اجرایی کمیته دولت شهر خوجند در دوره انتخابات زیاده از 150 نفر شرکت ورزیده از آنها 50 نفر به دوره شهری رخ گرفتند. از 50 نفر شرکت کنندگان امروز بهترین ها به دوره ولایت رخ گرفتند. بنا با معلومات دفتر مطبوعات رئیس شهر خوجند، روزهای نزدیک از جانب رئیس شهر خوجند معروف محمدزاده غالبان آزمون دور شهری با تحفه‌های خودروی سرفراز گردانیده میشوند. گزارش سید مختار سید انور، کبریا شادیه و نسیم رحیموف برای برنامه اطلاعاتی خبر.